дуруд дӯстони азиз, имрӯз ман икра пухтам. Ин имрӯз икраи мо бо таври дигар аст. Икраи боқлаҷон. Ин вақте ки хунук мешавад бисёр як таоми лазиз мегардад, мисли як хӯриши бомазза. Ва инак ба роле ки мо таваҷҷӯҳ кунед, сар кардем. Як бори дигар салом алейкум дӯстон. Барои тайёр кардани икраи имрӯзаи мо ки бо таври дигар, он дафъа дигар хел буд, ин дафъа дигар хел. Ман бисёр икраи боқлаҷонро дӯст медорам. Чӣ дар кор аст? Боқлаҷон, паприка, болгарский перец, помидор, ҳатман зубчики чеснокро дидена, чеснок, пиёз, сабзӣ, картошка. Ин дафъа картошка меандозем, фарқияташ. Бабу боз як фарқияти дигарам дорад. Сабзиро астёрка мегузаронем. Сар кардем. Аввал мо боқлаҷонро ба шакли кубик бурида намак зада мемонем ки он тарафи сад ва талхии боқлаҷонро ҷабида гирад. мо боқлаҷонро, яъне бодинҷонро мо кардем реза ба шакли кубик. Камтар намак мерезем дӯстои азиз ва мегузорем, мекобему, мегузорем як тараф. Акнун аз паси дигар продукта мешавем, яъне сабзиро ҳозир астёрка мегузаронем. Дӯстони азиз, мо тавре гуфтем сабзиро астёрка гузаронидем. Акнун нигоҳ кунед, чеснокро нимашро ҳозир меандозем. Ана инашро пеш аз 5 дақиқа кашидани икра. Акнун нигоҳ кунед. пиёз, боз як бор дигар мегӯям, помидор, болгарӣ, картошка. Ин дафъа картошка меандозем. Помидор, болгарӣ, картошкаро, пиёзро мо майда реза кардем, кубик кардем. Шумо ба таби худатон метавонед майдатар реза кунед. Акнун дегро мондем. Камакак равған меандозем ва аввал боқлаҷоне ки пешакӣ тайёр карда будем, боқлаҷонро бирён мекунем. мо камакак равған мерезем, бисёр не, бисёр дар кор нест. Камакак ба чашм нигоҳ. акнун калбонҳо аҳамиятие ки равған на он қадар бояд гарм бошад. мо акнун вайро меандозем. Равғани бирён набошад, бояд ҷӯш набошад. бози мо ин боқлаҷонамонро меандозем ва мекобем. 1-3 дақиқа мезирбонем. онҳо акнун чӣ кор мекунем? боқлаҷони мо шуд, ҳамина ҳамаша селикон меандозем. нигоҳ кунед, помидор, пиёз, болгарӣ, картошкаро меандозем. ҳамашро ҳеҷ гап надорад. хел мастар, ҳамаш яхе мепазад. сабзиро камтар дертар меандозем. чеснокро ҳам ҳозир меандозем. бисёр азиз, ғайр аз сабзӣ. акнун мекобем, меистад 1-5 дақиқа. азиз, акнун сабзиро меандозем аз ҳама охир ва мекобем 3 дақиқа нигоҳ мекунем. баъд мурч, намак, зира, масалан кабуди дигару. калбонҳо, намак, мурч, зира, баъд ва лаврови лист. ин чеснока охирда бо майда карда мерезем. ҳозир мо лаврови лист, мурч, зира, намак меандозем дар ikramon. дӯстони азиз, мо барги лаврови лист, зира, мурч андохтем. акнун камтар об мерезем. камакак бисёр тамом. ва дар алови пас 30 дақиқа мемонем сарпӯши дегро пӯшида. ҳои зебои мо, икраи мо шуд. 5 дақиқа аз кашидан мо чеснок гуфта будем ку тайёр мекунем, барое ки хушмазза мешавад ва мазза мешавад. ва ба икра асосан чесноку ҳамин боқлаҷон аст. фақат ин дафъа мо ба ин картошка андохтем. акнун икра баъди 5 дақиқа тайёр мешавад. дӯстони азиз, икраи мо тайёр шуд. маззааш вообще супер. дӯстони азиз, шумо метавонед ки икраро дар холодильник нигоҳ доред ва мисли як хӯриши, не ки хунук карда хӯред, хӯриши бисёр ҳам бомазза мешавад. бо мо бошед. худованд нигаҳбонатон.